Ой, такой запах! Маньот мекуне шашлик! 10 соли кӯтоҳ медиҳем. Ҳамин қадар ман серҷоғакам. ҳои ҷолиби синамоӣ бароятон маълумот медиҳем. пайгири бахши мо бошед. Моро дар пешнавидҳои ҷолиби дигар интизор аст. барномаи мо саршор аз сӯжаву бахшҳои ҷолиб аст. фарҳанг, фароғат ва таҳлил ҳама дар як суфра. танҳо дар суфраи синамо. Синамост ки мо ҳунармандоя муаррифӣ мекунад. нигоҳи шумо ба синамои тоҷик чӣ гуна аст? имрӯз чӣ қадар пеш рафтааст, таҷҳизот аст. Майлаш падарҷон. ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи мо ҳастанд мавлонаи наҷмиддин. аллакай бинед ки филмҳои мо дар ҷашнвораҳои байналмилалӣ ширкат карда истоданд. аз тоҷик буданат, аз оне ки дар он филм масалан иштирок кардаӣ хеле фахр мекунед. бо телевизиони синамо буданро фаромӯш накунед, хеле дӯстатон медоред. дуруду шодмонӣ нисоратон бод бинандагони азизу арҷуманд, бозам барномаи суфраи синамо аст манзуратон. хуб, чуноне медонед ин барнома дар кӯрбораш беҳтарин бахшу сӯжаҳо ва суруду таронаҳои дилнишин дорад ва ҳамзамон суҳбатҳо бо аҳли ҳунару эҷод аст. бале, дуруди саршор аз меҳру муҳаббати моро бипазиред тамошобинони телевизиони синамо. бо пешниҳоди ин барнома бароятон фароғати бештарро таманно дорем. фарҳанг, фароғат ва чуноне ки гуфтем ва ҳамзамон суҳбатҳои ҷолиб мегардад бо аҳли ҳунару эҷод ва меҳмони барномаи мо ҳастанд ин навбат хелоҳам як ҳунарманди дӯстдоштанӣ бонуи зебо мавлона наҷмиддинова. саломат бошед. яъне ҳунарманди театр ва ба тамоми кулли шаҳрвандони азиз, мухлисони гиромӣ, ба шумои азиз мерасонам. аслан синамост ки мо ҳунармандоя муаррифӣ мекунад, мешиносонад ва хеле хушбахт ҳастам ки имрӯз боз дар меҳмонии шумо ҳастам, яъне фаромӯш накардед, даъватам кардед. он гармие ки аз шумо ман мегирам, он энерҷие ки аз шумо мегирам, ман фикр мекунам ки имрӯза барномаамон хеле бояд ки як барномаи хуби фарҳангиву фароғатӣ бошад. бале, чун мо ҳам бо ҳамин умед даъват намудем шуморо ва инҷо дӯстони азиз боз ҳам атрофи синамо ва театри тоҷик суҳбатҳои ҷолиб хоҳем кард ҳамроҳи хелоҳам ҳунарманди дӯстдоштанӣ хонуми хелоҳам зебо мавлонаи наҷмиддин ва ҳамкори азизи мо Зайнура ки хелоҳам рӯи зебо аст. бори дигар шуморо хушомадед мегӯем. шумо дар замони соҳиби истиқлолии кишвар хелоҳам фаъолияти назаррас доред дар синамои тоҷик, яъне нақшҳои гуногун бозидед дар ин давра. хуб, имрӯз нигоҳи шумо ба синамои тоҷик чӣ гуна аст? яъне фикр мекунам бояд нигоҳи ҳар фард нигоҳаш бояд ки нек бошад. бале, яъне нигоҳи манам нигоҳи нек аст, чун чанд сол пеш вақте ки барои нақшофарӣ даъват карда буданд ва унҷа медонед гримёр набуд. яъне мушкилиҳо зиёд буд дар мушкилиҳо оғоз. хеле зиёд буд, хеле ва хеле зиёд буд. ҳатто грим набуд, гримёр набуд. ва ман чун зани деҳота бозӣ мекардам, яъне зани колхозчӣ, пахтачин ва бояд ки офтобзада бошам. надонистанд ки рӯяма бо чӣ грим кунам. ва ҳамин хелам буд ки ҳатто он пудраҳое ки доштам ба кор нарафт ва ина бинед ки чанд сол пеш буд ин кор. бале, бале. рӯя ман тар кардам ва бо ҳамун хоке ки ҷӯяко буд, ҷӯяки пахта, ҳамун қатъи яъне ранги рӯяма, ранги дастома дигар кардам. ва ина бинед ки имрӯз чӣ қадар пеш рафтааст. яъне гримёрам ҳаст, гримам ҳаст, тамоми таҷҳизот ҳаст. мутахассисони хуб ҳастанд албатта. ва фикр мекунам ки оянда боз пештару пештар меравад ва аллакай бинед ки филмҳои мо дар ҷашнвораҳои байналмилалӣ ширкат карда истоданд. ва вақте ки мешунавӣ, вақте ки мефаҳмӣ ки сазовори чизе шуданд ё ки аслан даъват шуданд, чӣ қадар сару гарданат боло мешавад ва аз тоҷик буданат, аз оне ки дар он филм масалан иштирок кардаӣ хеле фахр мекунӣ. бале, ташаккури зиёд мегӯем ва мо чуноне ки дар оғоз гуфтем дӯстони азиз барномаи мо гуногун жанр аст ва бахшу гузоришҳои ҷолиб низ дорад. хуб, марҳамат Зайнура, биёед навбатро боз
ба ҳамкорамон Мустафо бидиҳем то бигӯяд ки имрӯз дар олами синамои тоҷик чӣ навгониҳо аст ва ё чанд хабаре метавонад аз синамои тоҷик пешниҳод намояд барои мо. бале, аз коргардон хоҳиш менамоем ки моро бо Мустафои Абдураҳмон пайваст намояд. Марҳамат Мустафо. ташаккур ҳамкорон. дуруд ба шумо тамошобинони азиз. бахши хабарҳои синамои ватанӣ аст манзуратон. ин бахшро бо филмҳои ватанӣ ки дар кори коргардонҳои шинохтаи мамлакат таҳия гардидаанд оғоз менамоем. дар доираи барномаи рушди кино барои солҳои 2018-2022 дар ҷумҳури санъати синамо рушд намуда сол то сол филмофарон ба комёбиҳои назаррас ноил мегарданд. давоми сол новобаста аз шароити ба вуҷуд омада муассиса як зумра корҳои эҷодию истеҳсолиро анҷом дод. дар соли 2021 таҳияи филмҳои мустанад дар мавзӯъҳои 30-солагии истиқлоли давлатӣ, ташаббусҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва бемории сироятии коронавирус дар назар дошта шудааст. идораи телефилми телевизиони Тоҷикистон солҳои охир тарҷума ва дубляжи филмҳои гуногун жанри синамогарони мамлакатҳои хориҷиро бо забони тоҷикӣ тақвият бахшидааст. чунин раванди кор пеш аз ҳама баҳри тарғибу ташвиқи забони давлатӣ равона гардида дар зеҳни бинанда талқин намудани забони шевою шоиронаи тоҷикиро мусоидат менамояд. сатҳу сифати садогузорӣ на танҳо аз ҳунармандон балки аз тарҷумону коргардони дубляж низ вобастагии зиёд дорад. муҳаммадҷони шодӣ ҳунарманд ва ровии шинохтаи ҷумҳурӣ солҳои зиёд аст ки бо идораи дубляжи телевизиони Тоҷикистон ҳамкорӣ дорад ва дар садогузории зиёда аз 200 филм иштирок кардааст. аҳамияти тарҷума ва дубляжи филмҳои бадеӣ ва ҳунариву таърихии синамогарони хориҷро бо забони тоҷикӣ дар даврони соҳи 20 солаи мамлакат чунин шаҳр дод. вақте ки бо забони модарияш ин филмро тамошо мекунад, барои вай боз ҳам наздиктар мешавад, барои вай боз ҳам фаҳмотар мешавад ва барои тамошобини оддӣ бо забони тоҷикӣ тамошо кардани филмҳо албатта барояшон гуворост ва бисёр мехоҳанд ки филмро бо забони модаришон тамошо карда бошад. сарвари давлат ҳам чандин маротиба дар ҳама суҳбатҳошон ёдрас мешаванд ки забони мо ин зеботарин забон аст ва бояд ҳама мо ин забонро эҳтиром кунем, ин забонро дӯст дошта бошем, онро покиза нигоҳ дорем. дар идораи дубляжи телевизиони Тоҷикистон то кунун шумораи зиёди филмҳои синамогарони хориҷӣ тарҷума ва дубляж шуданд ки аксаран бинандаҳо онҳоро бо забони фасеҳу равони тоҷикӣ тамошо карданд. чанд моҳ пеш кормандони идораи мазкур филми ҳунарии бофандаҳоро бо забони тоҷикӣ тарҷума ва дубляж карда буданд ки пешниҳоди тамошобинон гардонида шуд. қаблан дар идора филмҳои машҳури синамогарони кишварҳои хориҷ аз ҷумлаи Тиллои Макен, Лалаленд, Бетоле, Бародарони рақиб, табиб ва даҳҳою садҳо филмҳои дигари ҳунариву бадеӣ, мустанаду таърихӣ ва аниматсионӣ бо забони тоҷикӣ тарҷума ва садогузорӣ шудаанд. забон воситаи муҳимтарин муаррификунандаи таъриху фарҳанги пурғановати миллати тоҷик мебошад ки бо чунин тарзонро дар ҷаҳон тарғибу ташвиқ намудан нишонаи возеҳи инкишофу рушди забон ва пешрафти миллату давлат аст. сол аз сол тарҷума ва дубляжи филмҳои синамогарони хориҷ бо забони тоҷикӣ дар идораҳои дубляжи телевизионҳои кишвар бештар гардидааст ки ин дар ҳифзи арзишҳои фарҳангӣ алалхусус забони тоҷикӣ дар замони тамоили фарҳангҳо мусоидат менамояд. филмҳои бо забони тоҷикӣ тарҷума ва дубляж шудаи ин идора бештар аз мавзӯъҳои воқеӣ, панду ахлоқ ва рӯзгори мо қисса мекунанд ки бинандаҳоро ба сӯи корҳои шоиста даъват менамоянд. бинандаҳои гиромӣ, бахши синамои ватанӣ буд манзури шумо. боварӣ дорем ки таҳияи чунин филмҳо ба шумо писанд аст. бахши мо дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. барномаи суфраи синамо бошад бо ҷозобияти хосса идома дорад. мо ана ҳамин гуна идома дорад. бо ҷолибият ва ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи мо ҳастанд Мавлонаи Наҷмиддин, ҳунарманди хело ҳам хуб дар синамо ва театр ва ҳамзамон хело ҳам суҳбатҳои хуб мекунанд ва ман боварӣ дорам ки боз ҳам ҷолибият дар пеш аст. ҳамин не? бале, албатта. ва ҳоло мехоҳам пурсон шавам ки оё шумо аз кори коргардонҳо розӣ ҳастед? яъне аз кори коргардонҳои театр ё синамо? аз ҳардуяш. аслан агар розӣ нестам гӯяд дигар даъват намекунам. не аввал ин ки вақте чӣ дар театр бошад чӣ дар синамо, ба он чизе ки розӣ нестам ҳатман фикрама баён мекунам, ҳатман гап мезанам ва коргардонам гӯш мекунад. яъне ки пешниҳоди ман агар хуб бошад қабул дорад, қабул мекунад.
ва вақте ки пешниҳоди хуба ба коргардон мегӯӣ қабул мекунад, ин барои рафти кор, яъне барои хубии кор аст. ва ҳастанд масалан дар театр коргардонҳое ки вақте ки гапата гӯш намекунанд, ҳамроҳи уно ҳатто ҷанҷол ҳам мекунанд. яъне баҳс онҷо кор аст, баҳс низ ҳаст. яъне ин баҳс мешавад, ҷанҷол мешавад, ин ҷанҷоли эҷодӣ, яъне ба шахсияти якдигар ҳеҷ вақт масалан сару кор намегирем. ва боз ҳамун коргардон баъди ҳамин қадар ҷанҷолҳо боз дар дигар намоишҳо боз банд мекунад. яъне ягон намоише нест ки банд набошам, ягон намоише нест ки бе иштироки ман набошад. ва миннатдорам аз коргардонҳо, чӣ аз коргардонҳои театр, чӣ аз коргардонҳои синамо, ки кадомашон яъне ки ҳунарамам мебинанд, даъват мекунанд. аслан масалан мефаҳмам ки кадом нафаре филм мегирад, ҳеҷ гоҳ ҳатто кастинг мешавад, ҳеҷ гоҳ ба кастинг намеравам. яъне намедонам барои чӣ, ман фикр мекунам ки якон сину соли ман он сину сол нест ки ба кастинг равам. яъне ин нақшҳое ки буд ҳамагӣ тавассути кастинг набуданд, яъне шуморо мустақиман даъват карданд. даъват карданд, яъне ҳамин хел даъват карданд. он коргардоне ки коргардони асил аст, коргардоне ки масалан медонад бояд ки кадом ҳунарманд дар ҳамин филм бошад, кадом ҳунарманд аз уҳдаи ҳамин нақш мебарояд, он худаш даъват мекунад. хуб биёед атрофи филми рамида каме сухан мегӯем. дар ин филм шумо хеле ҳам хуб бозӣ кардаед ва мехостем бидонем ки ин пешниҳоди кӣ буд ки шумо дар ин нақш бозӣ намудед? албатта пешниҳоди коргардон Абдулҳай Зокиров, аз як тарафи дигар яке аз коргардонҳое ки эҳтиромаш дорам Абдулҳай аст. чун Абдулҳай диди худаша дорад ва баъдан ҳар ҳунарманде ки вақте ки ҳамун сценария мехонад, кадом ҳунарманде ки мебинад, даъват мекунад. масалан ҳамроҳи Абдулҳай ман ягон бор кастингам нагузаштам. даъват карданд, матна доданд. ин соли 2012 буд ба фикрам. 11-12 матна доданд, матна аз худ кардам ва баъд яъне оғоз кардем, кора оғоз кардем. хеле ҳам филми хуб буд. мо албатта бармегардем пас аз чанд лаҳза ва инак боз як бахши дигар дорем ки атрофи навгониҳои синамои хориҷ омода намудааст ҳамкорамон Фарида Искандар. ин бахшро мебинем, баъдан бармегардем ва барномаи мо албатта бо ҷолибият идома меёбад. ва танҳо пас аз ҳамин бахш шояд Мавлона Наҷмиддинова нақш мебозад дар ҳамин ҷо. моро интизор бошед. салом бинандагони гиромӣ, боз манзури шумост бахши хабарҳои хориҷӣ. дар ин бахш ба шумо дар бораи навгониҳои синамогарону ҳунармандони машҳури олам маълумот медиҳем. агар мехоҳед ки дар бораи филм ва ҳунармандони писандидаатон маълумот ба даст оред, пас пайгири бахши мо бошед. ҳунарманди машҳури Ҳолливуд Дуэйн Ҷонсон бинобар сабаби фарбеҳшавиаш дар автомобиле ки махсус барои филми масакавии хабарномаи сур харидорӣ карданд натавонист ҷо шавад. аз ин лиҳоз коргардон маҷбур шуд ки фавран саҳнаҳои филми мазкурро аз нав ба навор гирад. шарҳи пурра дар идома. ба гуфтаи худи ҳунарманд ин мавзӯъ дар сомонаҳои иҷтимоӣ ба мавзӯи баҳс табдил ёфтааст. дар воқеъ имрӯзҳо фарбеҳшавӣ ба яке аз мавзӯъҳои мубрам дар ҷаҳон гардида бисёри одамони сайёра аз он ранҷ мебаранд. ҷузъиёти бештари филм ҳоло ошкор нашудааст, аммо манбаъҳо онро мазҳакаи моҷароӣ гуфтанд. Дуэйн Ҷонсон дар филм нақши як намояндаи полисро иҷро менамояд ки дар пай ҷустуҷӯи ғоратгарон аст. филми масҳакавии хабарномаи сурхро ширкати филмофарин Netflix таҳия намуда, санаи дақиқи намоиши он ҳанӯз маълум нест. коргардони филми боре дар Ҳолливуд Квентин Тарантино бо ширкати нашриявии Ҳерпер Коллинз шартнома ба имзо расонид. дар доираи шартномаи мазкур нашри 2 китоби коргардон дар назар дошта шудааст.
китоби аввал дар бораи филми боре дар Ҳолливуд мебошад, ки дар он коргардон дар бораи персонажҳои асосӣ Рик Далтон ва ҳамбозаш Клифф буд, ки дар нақши онҳо ҳунармандони шинохтаи Ҳолливуд Леонардо Ди Каприо ва Бред Питт нақш офаридаанд, муфассал нақл мекунад. Дар китоби худ коргардон Квентин Тарантино саргузашт ва саҳнаҳои филми мазкурро тасвир кардааст. ғайр аз он, ин нашрия маҷмуаи дигари Квентин Тарантиноро бо номи Cinema Speculation интишор кард. Дар он очеркҳо дар бораи кинои солҳои 70 аст. китоби боре дар Ҳолливуд тобистони соли 2021 нашр мешавад. ёдовар мешавем, ки филми ҳунарии замоне дар Ҳолливуд соли 2019 рӯи экрани синема омада 2 номинатсияи ҷоизаи Оскарро ба даст овардааст. коргардон ва филмноманавис Дэвид Линч тасмим гирифтааст як силсила филми диданиеро барои ширкати филмофарии Netflix таҳия кунад. ин матлабро ширкати мазкур дар сомонаҳои иттилоотӣ интишор кард. тибқи иттилоъ, ин силсила филм Глитсиния унвон мегирад ва наворгирии он моҳи майи соли 2021 оғоз ёфта. таҳия ва бандубасти он дар студияи Calvert, ки воқеъ дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мебошад, баргузор мегардад. илова бар ин, сценарияи филмро коргардони мазкур дар ҳамкорӣ бо филмноманавис Сабрина Сазерленд рӯи авроқ хоҳад овард. айни ҳол дар бораи хатти сюжаи филм маълумот дастрас нест. бояд гуфт, ки моҳи январи соли 2017 яке аз филмҳои кӯтоҳаҷми ин коргардон рӯи экранҳои синемо омада буд, ки дар он худи коргардон нақш офаридааст. ин коргардон дар кори синемогарии худ то ҳол 84 филмҳои гуногун жанрро таҳия намуда, яке аз филмҳои ӯ, ки Дили девона ном дорад, дар кинофестивали Кан ширкат намуда ба гирифтани ҷоизаи нахли тиллоӣ даст ёфтааст. ин филм бо ҳунарнамоии ҳунарманди маъруфи Голливуд Николас Кейҷ рӯи пардаи синемо омадааст. бо умедворӣ гуфта метавонем, ки аз тамошои ин бахш маълумоти зиёде ба даст овардед. бинандаҳои азиз, бо мо буданро фаромӯш насозед, чун дар пеш шуморо бахшҳову хабарҳои ҷолиби диданӣ интизор аст. бинандагони азиз, сипосгузорем, ки бо мо ҳастед. бори дигар ёдовар мешавем, ки меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳунарманди театру синамои тоҷик Мавлонаи Наҷмиддин. шояд як эпизод аз филми Рамида баҳри бинандагони азиз пешниҳод менамоед? чуноне ки дар пеш мо ваъда дода будем. марҳамат. ин чанд сол пеш буд азизам. кӯшиш мекунам. муродҷон, охир барои чӣ ин гуна рафтор мекунӣ? ҷони оча, ту медонӣ, ки ин мард хеле марди хуб аст. бин, маро ба хонааш қабул кард, туро низ. муродҷон, ҷонаки ман, 15 сол фарзанд наёфт ин мард. аз оилаи аввалаш ҷудо шуд. ту мефаҳмӣ? 15 сол. ҷони оча, як бор падар гӯй. фақат як бор. яъне қарибаш кам мерехел, шумо хуб будед, вале рости ҳамин эпизод ёди ман наомад. вагар ман низ бозӣ мекардам, дар ёдам наомад, ки Мурод онҷо чӣ кор карда буд, баъдан чӣ ҷавоб дода буд. ҳамонро фикр дорам, ки ман чӣ гӯям бояд. яъне инҷа вақте ки падар ба кор меравад, телефонаша фаромӯш мекунад, баъд мебиёяд модару бедор мекунад Муродҷона. Муродҷон бурда телефони падарата те мегӯяд, ки Муродҷон мегӯяд вай падари ман нест. баъд мефаҳмонад, мегӯяд, ки бин, ки масалан ману туя ба хонааш қабул кард. барои шумо дар кадом жанр бештар нақш офаридан осонтар аст ё роҳаттар аст? чун шумо дар нақшҳои гуногун бозидаед ва гуногун жанр ҳастанд. яъне агар филми Орзуи рассомро гирем, онҷо масака аст. филми Рамида, яъне чӣ гӯем, як драма аст. филми дигар бозам масака аст. филме ки ба наздикӣ шумо филми автобус масака, филми роҳ, баҳори як кӯча, маҳдӣ, хеле филмҳо хеле зиёданд ва нақшофариам яъне хеле зиёд аст. ва аслан пеш дӯст намедоштам вақте ки ягон нақши лирикия пешниҳод мекардам. ва бо мурури замон оҳиста оҳиста шояд бузург шудам. яъне фикр мекардам, ки аз уҳдааш намебароям. ҳатто дар театр ҳам розӣ намешудам. ва баъдан дидам, ки яъне аз шунидам оне ки тамошобин мегуфт, яъне хуб қабул мекард. фаҳмидам, ки
аз уҳдаи Аз уҳдааш лирика мебаромада. бале ва аслан дар кадом жанре ки набошад ҳарос надорам. бале воқеан бале дар саҳнаи ҳунар барои шумо гиристан осонтар аст ё ин ки хандидан? шояд хандидан бошад ташаккури зиёд не. ҳама фикр мекунанд ки яъне маҳзакая нақш офарӣ кардан хеле осон аст, аммо не. яъне маҳзакая бозидан хеле душвор аст ва баъдан дар саҳна ё дар синамо яъне хандидан инам хеле душвор аст. яъне гиристан ман медонам пастию баландиҳои зиндагима ва болои нақшамона зам мекунам. яъне вақте ки мегирям ба ёдоварда аз таҳти дил гиря мекунам, ҳам барои он нақше ки азият мекашад, ҳам барои мавлонае ки пушти саҳна масалан чӣ азият дида буд. яъне ҳарду шаб бо ҳам ҷамъ мекунем ва он дард бузург мешавад. ва хандидан дар асл барои ман хандидан дар саҳна фикр мекунам ки вақте ки механдам хандаи дурӯғ ама тамошобин аллакай ҳис мекунад. пай мебарад тамошобин ки аллакай ин хандаи дурӯғ аст. ҳамин не дар умуман нақшофарии шумо хуб аст. мо вақте шумо нақш меофаред мо бовар мекунем ки гӯё ин ҳамон саҳнаи зиндагӣ аст. ва шумо ду нақши манфӣ доред ба фикрам дар филми иштибоҳ ва филми дигар ба фикрам аз ман марав аст. яъне манфиан ино инҳо дар оғоз манфианд баъдан дар охири филм не. агар дар зиндагии одам ҳамин гуна бошад пас одами манфӣ аст не. яъне шумо фикр мекунед яъне инҷам яъне намехоҳад бародараш барои яъне бародараш хона вақте харад ё ки ки шавҳари ман мехоҳад ки ба бародараш хона харад, яъне мегӯяд ки ҳама он орзуе ки дори ман ҷомаи амал мепӯшонам орзуҳота ва ина зан мешунавад ва албатта қариб ки талхакаф мешавад. ё ман ё бародарат. ту чӣ хел намефаҳмӣ ки ин ҳама меҳрубониҳои ман сабаб доранд? ташхиси охирини духтурон маълум намуданд ки саёд гирифтори бемории саратон аст. шояд барои ӯ ин лаҳзаҳо охирин лаҳзаҳои умраш бошанд ва ту бошӣ барои як хона ҷанҷол ҳемоне. яъне ки ҳар нақше ки ҳаст ҳамаи уна мо аз зиндагӣ мебинем. дар филми аз ман марав яъне ман модар будам онҷа. ман хушбахтии духтарамро мехостам дар филмҳо нақш офаридан ва ҳама филмҳо фикр мекунам ки барои тамошобин бояд ки як дарс бошад. яъне ки дар онҷа ман мехостам ки духтарам ба одами сарватманд яъне одами бой хонадор шавад. яъне фикри боигария, фикри молу пула кардам онҷа. фикри хушбахтии фарзанда накардам ки ин гуна модарҳо хеле ва хеле зиёданд. бале вале ҳар нақши манфие ки аст ва ё мусбате ки аст ман гумон мекунам ба хотири тарбия намудани мардум аст. албатта ва чӣ хеле ки дар афсонаҳо аст баъдан кадом қувва ғалаба мекунад боз ҳам некӣ. ҳоло мехостам пурсон шавам ки чӣ сабаб шуд ки шумо рӯ ба сӯи саҳна овардед? дар асл фикр мекунам ки ҳар фарде ки ҳар кас ба пешниҳод мекунад бояд як чизи такондиҳанда бошад. ва чун аз хурдӣ ман хеле ошиқи муқаддас набиева будам. яъне хеле ошиқи ҳунараш, ошиқи худаш, яъне ошиқи зебогиш, ошиқи оне ки чӣ қадар дар саҳна озод буд. яъне чӣ хеле ки муқаддас рафтор мекард, фикр мекардам ки ягон ҳунарманди дигар ин гуна дар саҳна озод набуд. яъне бо тамошобино, ҳамон суруда мехонд бо тамошобино. вақте ки тамошобин набуд, дурбино буданд, бо дурбино
яъне зиндагиша дар ҳамон саҳна ба мои тамошобин нишон медод. яъне тамоми ҳаёту ҳастии худро мебахшид ба ҳамон саҳна. چکره چکیدن گیرا زلفاش خمیدن گیرا چکره چکیدن گیرا زلفاش خمیدن گیرا های روخی جانانا عرق چکیدن گیرا های روخی جانانا عرق چکیدن گیرا. бале дӯстони азиз, идома дорад барномаи мо ва бозам ёдовар мешавем ки меҳмони барномаи мо ҳастанд мавлонаи наҷмиддин, ҳунарманди театр ва синамои тоҷик. мегуфтед ки оё аз ҳунари худ розӣ ҳастед? зайнураҷон, агар аз ҳунарам розӣ намебудам мӯи сарам сафед мешуд. албатта розиам, албатта розиам, чун вале шояд бошад лаҳзае ки кош ин роҳро интихоб намекардам. не пеш буд, пеш вақте ки масалан давраи донишҷӯӣ шояд буд, даврае ки нав кора оғоз кардам дар саҳнаи бузург шояд буд, аммо вақте ки масалан бо тамоми ҳастияш ман ин касба фаҳмидаму дӯст доштаму омӯхтам, рӯзе нашудааст ки масалан норозӣ бошам. яъне то ин даргоҳ омадан ман як чанд ҷои дигаи хатм карда будам, ҳатто кор ҳам кардам, аз фарошу аз роҳрӯбу аз ёрдамчии ҳамшираи шафқату мағозачию алоқачӣ дар ҳама соҳа кор кардам ва ягона ҷое ки худама ёфтам театр буд, яъне ҳамин даргоҳи фарҳангӣ буд ва то ба имрӯз ҳазорон бур шукр сета тифла ки ман нони ҳамин даргоҳ, нони ҳамин касба хӯрда бузург шудаам ва хеле розиам. С волнением рассказом я понимала, как темной ночью ты и утром рано охотишься один, себя кто рано, оленей жаришь над своим костром, среди правов проходишь белым днем, когда ты палицей своей играешь, ты сердце льва в смятении повергаешь, орел, увидев лук в руке твоей, добычу выпускает из когтей, когда разит в бою твоя рука, рыдая плачет кровью. агар мемондан интихоб байни театр ва синамо, кадомашро интихоб мекардед? фикр мекунам театра. чаро? чун дар театр новобаста ба сину солам агар насиб карда бошад ба 80 ба 100 равам, нақш пайдо мешавад. дар синамо чи дар синамони биби дар кор аст? на дар синамо бисёр вақт нозукиҳои худаша дорад, яъне хеле нозукиҳое дорад ки ба монанди алмос аст, нозукиҳои синамо, ва фикр мекунам ки театра интихоб мекардам, чун дар филми автобус вақте ки нофаҳмӣ аз тарафи театр шуд, яъне нофаҳмиам не, ҳамин хел шуд ки ҳамон намоише ки ман унҷа нақш мебозам паиҳам омад, яъне дар плани корӣ набуд. сабти манам сар шуд ҳамроҳи Абдулҳай дар филми автобус, инҷам кор болои кор, кор болои кор, ва баъдан вақте ки омадаму хостам ақаллан як рӯз иҷозат пурсам, иҷозатам надоданд ва хеле дилмонда шудам ва гуфтам ки рафтам гуфтам Абдулҳай, ба фикрам ки ман ба хотири ҳамин филми автобус аз театр меравам, яъне инҷа ҳамин қадар кор хуб буд, яъне нақш офарид дар ҳамин филми автобус. нақши агар марказӣ ҳам гӯем хато намекунем, яке аз нақшҳои марказӣ буд, аммо гап сари нақши марказӣ ё эпизодӣ намерад, яъне ҳамон муҳит худаш хуб буд, нафарҳое ки унҷо ҳамроҳ кор мекардем, аз коргарҳои техникӣ то ҳунармандо то гримёро ҳамаш, яъне ҳамин қариб тӯли як моҳ вақте ки дар наворбардорӣ будем ба монанди як оила будем, яъне ки ба театр омада намехостам, мехостам ки зиёдтар унҷа бошам,
ва медонам ки масалан театр ин оилаи дуюми ман аст. кино сабт кардем, рафт, боз ҳама пароканда шуд. Аммо дар театр ҳама сарҷаме. Бале. Ой, какой запах! Маньет мне, коня, шашлик! Ой, подождите! Рызи шамбейна! Рызи шамбейна! Авлод, рызи мори карда мешине. Ишкас нест, болку, болку, тез! Гиради, сури батку! хуб аз коргардонҳои ҷаҳонӣ кори кадом коргардонро шумо меписандед ва филмҳояшро бештар тамошо мекунед? Аслан ба ман ҳамчу коргардон, ҳамчу ҳунарманд Мел Гибсон ки хеле дӯсташ медорам ва филмҳое ки масалан таҳия мекунад зиёди ҳунармандоя дӯст медорам, аммо ҳамчу коргардон масалан ман ҳама коргардонҳоя дӯст дошта масалан наметавонам гуфта ки ҳунарашона даст мебардорам ва коргардони дӯст доштанӣ аст не, яъне аз ҳама кор хеле ки муқаддаса дӯст медорам. шояд мешавад замоне ё рӯзе ки Мел Гибсон шуморо ба ягон филмаш даъват мекунад ва фурсате расидааст ки бахши дигар аст. Дар ин ҷо навбатро ба Мустафои Абдураҳмон ҳамкорамон бидиҳем ва ин бахш ном дорад топ 3 ва дар бораи 3 коргардони машҳуре ки муҳаққиқони ҷаҳонӣ муайян карданд ки киҳо ҳастанд. хуб мо намедонем айни замон Мустафо киро пешниҳод мекунад. хуб марҳамат, аз коргардон хоҳиш мекунем ки моро бо ӯ пайвандад. марҳамат. дуруд ба шумо бинандагони гиромӣ, бахши топ 3 аст манзури шумо. инавбат тасмим гирифтем ба шумо дар бораи 3 коргардони беҳтарини дунё маълумот диҳем. дар барномаи қаблӣ дар бахши мазкур дар бораи 3 филми беҳтарини масакавӣ хабар дода будем ки филми танҳо дар хона мавқеи аввалро ишғол карда буд. ин ҷо 3 коргардон қарор дорад: Квентин Тарантино, Кристофер Нолан ва Стивен Спилберг. ба андешаи шумо бинандаҳои азиз, кадоме аз миёни инҳо ҳамчун беҳтарин коргардон дар ҷои аввал меистад? дар идомаи бахш вобаста ба ин бароятон маълумоти мухтасар пешниҳод менамоем. коргардон ва муаллифи филмҳои тахайюлию саргузаштии филмноманавис ва иштирокчии 3 каратаи ҷоизаи бонуфузи синамои ҷаҳон Оскар Кристофер Нолан дар сегонаи беҳтарин коргардонҳо мавқеи сеюмро ишғол кардааст. ӯ муаллифи 16 филмҳои гуногун жанр буда, бештари филмҳои таҳия намудаи ӯ мавзӯъҳои фалсафию ахлоқиро дар бар мегиранд. мутаваҷҷеҳ бошед, дар идома маълумоти бештар дорем. Кристофер Нолан соли 1970 дар Лондон ба дунё омада. Вай аз синни 7 солагӣ ба таҳияи филмҳо оғоз намуда, дастгоҳи наворбардории падарашро гирифта ба наворбардории филмҳои кӯтоҳаҷм машғул шудааст. аввалин филми ӯ бо номи «Таъқиб» дар соли 1998 таҳия гардид ки дар он ҳамчун сценарийнавис, коргардон, наворбардор ва продюсер буд. баъдан дар соли 2000 филми дигари ӯ бо номи «Дарёдор» пас аз намоишаш мавриди таваҷҷӯҳи ҳаводорон гардида, ҷоизаи Оскарро ба даст овард. инчунин филмҳои маъруфи ӯ аз қабили «Бехобӣ», филми «Оғоз» ва 2 филме ки ин коргардонро дар 2 номинатсияи Оскар пешбарӣ кардааст, инҳо филмҳои «Интерстеллар» ва «Дюнкер» мебошанд. гуфтанд ба маврид аст ки 10 филми таҳия намудаи ӯ дар саросари ҷаҳон беш аз 4,5 миллиард долларро ба даст овардааст. соли 2010 коргардон Кристофер Нолан ҳамчун аълочии кинематографияи ҷаҳон бо ҷоизаи бафта мукофотонида шуд. охирин филми рӯйкор овардаи ӯ филми муҳорибавии «Далел» ба шумор меравад. And the Oscar goes to Inception. Paul Franklin, Chris Cobbold, Andrew Lockley and Peter Beck. дар сегонаи беҳтарин коргардонҳо коргардони амрикоӣ ҳунарманд ва сценарийнавис Квентин Тарантино ба ҷои дуюм даст ёфтааст. ин коргардон дар кори синамогарии худ 21 филмро таҳия намуда, дар 29 филмҳои гуногун жанр нақш офаридааст. ҳамчунин ӯ дар синамоҷашнвораҳои Кан ва Венетсия ба ҳайси ҳакамон қабул гардида буд. Квентин Тарантино офаридаҳояш мавқеи шоиста дорад. ӯ соли 1963 дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка ба дунё омадааст. дар баробари коргардони ҳирфаӣ будан боз маҳорати актёрӣ низ дорад ки дар якчанд филмҳо нақшофарӣ намудааст. коргардон Квентин Тарантино дорандаи 2 каратаи ҷоизаи Оскар, ҷоизаи Нахли тиллоӣ, ҷоизаи Глобуси тиллоӣ ва дигар ҷоизаҳои синамоӣ мебошад. соли 2004 ӯ раиси ҳакамон дар синамоҷашнвораи Кан таъин гардида, соли 2010 раиси ҳакамони 67-мин синамоҷашнвораи Венетсия таъин шуда буд.
вай муаллифи 21 филм буда дар 29 филми дигар нақшофарӣ кардааст. филми ҳунарии боре дар ҳолливуд охирин филми рӯи кор овардаи ӯ мебошад. ин филм пас аз таҳия гардиданаш $372 миллион ба хазинааш даромад овардааст. Однажды в Голливуде. яке аз коргардонҳои машҳури Голливуд, муаллифи як қатор филмҳои гуногун жанр, сценарионавис, ҳунарманд, дорандаи 4 каратаи ҷоизаи бонуфузи ҷаҳон Оскар, ҳамчунин таъсисдиҳандаи бозии компютерии Medal of Honor Стивен Спилберг мебошад. тибқи таҳлили коршиносон, ин коргардон миёни коргардонҳои машҳур зинаи аввалро ишғол кардааст. филмноманавис ва коргардони шӯҳратёри ҷаҳон Стивен Спилберг миёни дигар коргардонҳо бо сабку услуби филмофарии хосаи худ фарқ карда дар Иёлоти Муттаҳидаи Америка ба дунё омадааст. яке аз дастовардҳои ӯ ки мавқеашро дар олами синемо баланд бардошт, таҳияи филмҳои ба ғоят баландмазмуну нотакрораш мебошад. 20 филми беҳтаринаш $10 миллиард даромад оварда миёни дигар коргардонҳо рекорд гузоштааст. ин коргардон дар кори коргардонии худ 56 филми гуногун жанрро таҳия намуда, продюсерии 176 филми дигарро ба зимма дорад. шӯҳрати ӯ дар ҷаҳони синамогарӣ пас аз таҳияи филми ҳунарии ҷоғҳо пайдо шуд ки он соли 1975 таҳия шуда бо маблағи $7 миллион рӯйнавор омада зиёда аз $470 миллион даромад овардааст. ҳамин тавр филмҳои таҳия намудаи ӯ миёни ҳаводорон маҳбубияти хосаро пайдо намуда ба гирифтани чандин ҷоизаҳои синамоӣ дастёб гардидаанд. соли 1981 филми саргузаштии Индиана Ҷонсро рӯи пардаи синемо оварда, пас аз он ба наворгирии филми Рӯйхати Шиндлер машғул шудааст. филми мазкур яке аз филмҳои сербинандатарини асри гузашта ба ҳисоб мерафт. он бо маблағи $22 миллион рӯи экран омада зиёда аз $321 миллион ба даст овардааст. барои таҳияи чунин филм Стивен Спилберг дар 2 номинатсияи ҷоизаи Оскар бо ҷоизаи мазкур қадрдонӣ карда шуд ва пас аз рӯи экрани синемо омадани филми Наҷоти сарбоз Райан дар номинатсияи беҳтарин коргардон ба гирифтани ҷоизаи мазкур даст ёфтааст. дар баробари таҳияи чунин филмҳо боз муаллифи якчанд филмҳои дигар аз қабили Бегонагон ба филми Боғи динозаврҳо мебошад. ёдовар бояд шуд ки аввалин бор соли 1987 дар маросими ҷоизасупории сол ки бахшида ба гиромидошти хотираи продюсери машҳури Ҳолливуд Ирвинг Талберг бахшида шуда буд, коргардон Стивен Спилберг бо ҷоизаи Оскар қадрдонӣ карда шуд. бинандаҳои азиз, бо пешниҳоди сегунаи беҳтарин дар бахши топ 3 дар бораи коргардонҳои машҳур маълумоти зиёде ба даст овардед. дар ин бахш дар барномаҳои оянда боз атрофи дигар навидҳои ҷолиби синамоӣ бароятон маълумот медиҳем. барномаи суфраи синемо бошад идома дорад. дӯстони азиз, идома дорад барномаи мо ва бозам ёдовар мешавем ки барномаи суфраи синемо аст. манзури шумо ва меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳунарманди хело ҳам хуб ки фаъолияташон зиёд аст дар синемо ва театри тоҷик, Мавлонаи Наҷмиддин. хуб, шуморо бори дигар хушомадед мегӯем ба телевизиони синемо, ба барномаи суфраи синемо. хуб, биёед ин лаҳза атрофи ишқ сухан мегӯем. ишқ аз нигоҳи шумо чист? ишқ ишеқе аз 3 ҳарф иборат аст, аммо ина бинед ки инқадар печутобҳо дорад. яъне ишқ ҳаст ба падару модар, ишқ ҳаст ба ватан, ишқ ҳаст ба ҳунар. яъне ман фикр мекунам ки ишқ вақте ки дилат соф аст, ният пок аст, гапи дурӯғ надорӣ, ноҷо роҳ намегардӣ, фикр мекунам ки ҳамаи ин дар маҷмӯъ ишқ аст. ва вақте ки эҳтиром ба худ дорӣ, пеш аз ҳама ба худ, вақте ки эҳтиром ба худ дошта бошӣ, албатта ки ба дигароам эҳтиром мегузорӣ, яъне дигароям дӯст медорӣ, дигароям эҳтиром мекунӣ. вақте ки дигароя эҳтиром кардӣ, дигароя ҳурматаша донистӣ, дигароя фиреб надодӣ, фикр мекунам ки ҳамаи ҳамин ишқ аст. яъне бисёр вақте ки савол мечиҳанд, фикр мекунам ки ишқ яъне бояд фақат ишқ байни марду зан бошад. бале, ҳаст ишқе ки ба молу сарвати дунёӣ, ишқ ба кор, ба зиндагӣ, ба аммо ватан, ишқи ба пок модар, ман фикр мекунам ки пеш аз ҳама дили соф доштан аст. дилат ки соф бошад,
нигоҳат пок бошад, ин ҳама дар маҷмӯъ ишқ аст. яъне нафара дӯст доштан, хоҳ мард аст, хоҳ зан, эҳтиром гузоштан, ҳама ин ишқ аст. ишқ ба кор, ишқ ба касб, яъне ишқ ба ҳунар, яъне ҳамаи ин покию беолоишӣ, ин ҳама ишқ аст. боз як бахши дигар дорем ки атрофи ҷоизаҳо, кинофестивалҳо ҳамин гуна аст. ин бахшро мебинем, баъдан бармегардем ва барномаи мо албатта бо ҷолибият идома меёбад. салом бинандагони гиромӣ, ёдовар мешавем ки дар барномаи қаблӣ дар бораи ҷоизаҳои бонуфузи синамои ҷаҳон оскар ва глобуси тиллоӣ бароятон маълумот дода будем ки ин ҷоизаҳои маъруфтарин нишон дар олами синамо миёни дигар ҷоизаҳо ба шумор мераванд. ин навбат бошад тасмим гирифтем дар бораи ду ҷоизаи бонуфус ки соҳаи театру мусиқиро дар бар мегирад бароятон маълумот диҳем. агар ин бароятон ҷолиб аст, пас моро ҳамроҳӣ намоед. дар олам як қатор ҷоизаҳо вуҷуд доранд ки барои ҳавасмандгардонӣ ва муайян кардани ҳунару маҳорати ҳунармандон ва коргардонҳо ба онҳо тақдим карда мешаванд. агар ҷоизаи оскару глобуси тиллоӣ соҳаи синаморо дар бар гирад, пас ҷоизаи тони барои ҳунармандони соҳаи театр пешбинӣ шудааст. ин ҷоиза соли 1947 таъсис ёфтааст. ҷоизаи тони маъруфтарин ҷоизаест ки ҳамасола барои дастовардҳои соҳаи театрӣ тақдим карда мешавад. унвони пурраи расмии ин ҷоиза Антуанет Пери буда бо номи худи ҳунарпеша ва коргардони амрикоӣ Антуанет Пери гузошта шудааст ки то ҳол бо ин ном маълуму машҳур аст. ҷоизаи мазкурро дар як сол тақрибан ба 700 нафар пешниҳод менамоянд. агар ҷоизаи оскар ва глобуси тиллоӣ соҳаи синаморо дар бар гирад, пас ҷоизаи тони барои беҳтарин ҳунармандон ва коргардонҳои соҳаи театр пешбинӣ шудааст. бояд гуфт ки ҷоизаи тони соли 1947 таъсис ёфтааст ва дар қатори ҷоизаҳои синамоӣ ба мисли оскар, греми ва ҷоизаи телевизионии Эми машҳур мебошад. айни замон ҷоиза дар 27 номгӯй пешниҳод карда мешавад. ҷоизаи тони аз рӯи номинатсияҳои гуногун ба ғолибон тақдим карда мешавад. ҷоизаи дигар ки дар олами мусиқӣ шӯҳрати беандозаро касб намудааст, ин ҷоизаи греми ба ҳисоб меравад. ин ҷоиза соли 1957 таъсис ёфта ба таври анъанавӣ ҳар сол ба ҳунармандону овозхонҳои беҳтарин тақдим карда мешавад. ҷоиза дар асоси натиҷаҳои овоздиҳии аъзои фаъоли академия ба ғолибон пешниҳод карда мешавад. ба он рассомон, мусиқинавозон, продюсерон, муҳандисони студия ва шахсони дигар аз ҷаҳони сабт дохил мешаванд. агар ҷоизаи оскару глобуси тиллоӣ соҳаи синамо ва ҷоизаи тони соҳаи театрро дар бар гирад, пас ҷоизаи греми соҳаи санъату мусиқиро дар бар мегирад ва номи пурраи ин ҷоиза граммофон мебошад. бори аввал 4 майи соли 1959 аз рӯи натиҷаҳои соли 1958 маросими супоридани ҷоизаи мазкур баргузор шуда буд. тамошобинони гиромӣ, дар ҳамин ҷо бахши мо ба анҷом расед. боварӣ дорем ки дар бораи ин ҷоизаҳо маълумоти хубе ба даст овардед. моро тарк насозед, чун шуморо дар пеш навидҳои ҷолиби дигар интизор аст. барномаи суфраи синамо бошад идома дорад. орзу доред ки замоне ҳамчун ҳунарпешазан оскарро ба даст биёред? фикр мекунам ки ин орзуя ба фикрам ки ҳама ҳунармандо доранд. аммо не орзуи ман дар зиндагӣ ҳар чизе ки кардам то ба имрӯз кардам. мехоҳам ки давомдиҳандаи яъне кори ман, давомдиҳандаи зиндагии ман 3 гул духтаракам бошад. фақат орзуи уно яъне муваффақ гаштани фарзандома дорам. касеро ранҷондед, пушаймон шудед? бале буд. хуб, лаҳзаи ҳаётатонро мехоҳед фаромӯш кунед, дигар бар нагардад? аммо ҳар он чизе ки ҳаст мехоҳӣ фаромӯш кунӣ. фаромӯш мекунӣ, аммо он хатое ки содир карда будӣ кӯшиш мекунӣ ки он бар нагардад. фалсафаи зиндагиро дар чӣ мебинед? дар будани худам, дар ин зиндагӣ, дар ин ҳаёт, оне ки шаб мешавад, рӯз мешавад, яъне инам як фалсафаи худаша дорад ки баъди ҳар як ноком шудан комёбиҳо дар пешанд. ҳама ин фикр мекунам фалсафаи зиндагӣ аст ва аслан ҳастии ман дар ин дунё, ин ҳастии ман, ҳастии шумо, ин худаш як фалсафаи зиндагӣ аст. яъне барои як кора дар ин зиндагӣ пеш бурдану буд кардан аст. бале, яъне ман бозам ба ҳамин савол илова мекунам ки яъне ин ҳаёте ки сипарӣ гардид, аз он чӣ дарёфтед шумо? ва агар бори дигар шумо аз нав ҷавон мешудед, оё ҳамин гуна сипарӣ мекардед? шояд дигар касбро интихоб мекардед? шояд намедонам, худатон марамад бигед. яъне
چی دریافتم از حیات خیلی با عقل شدم، خیلی قوی‌تر شدم، مستحکم شدم، یعنی آب و تاب یافتم، خیلی با عقل شدم و میدونم که زندگیم رو چگونه برم، یعنی خرج و خراجاتم حتی یعنی اینم از عقل وابسته است. اون مبلغی که به دست میارم اون در زندگی چگونه باید استفاده برم و اگر دوباره میدونیم که نمیشود، اگر که شود و دوباره باز از نو تولید شدم و بزرگ شدم به یگان ممانعت همین کسب انتخاب میکنم. تشکر زیاد. خوب، البته خیلی هم صحبت خوب است، شیرین است، گوارا است و بخشای ما خوب است و من نمیخوام راستی این برنامه رو به فرجام رسانم، ولی ولی بینندگان عزیز و ارجمند ما وعده میدیم که این صحبتی که ما داشتیم این البته آخری نخواهد بود، چون در برنامه‌های پیشین من گفته بودم که اولین و آخری نخواهد بود. ما وعده کردیم و وعده‌مون یعنی وفا کردیم، یعنی بازم مولانا با ما هست و امروز خیلی یک برنامه جالب رو پیشنهاد شما کردیم. همینطور بود سلامت و امروز نیز میگوییم که انا همین گونه صحبت ها، انا همین گونه با هم بودن ها از برد و موفقیت های هنر و تئاتر تاجیک گفتن ها باز هم ادامه دارد در تلویزیون سینما. سپاسگزار هستیم که دعوت ما رو پذیرفته به برنامه ما آمدید و صحبت ها هم خیلی جالب بودند. تشکر زیاد میگویم بار دیگر. سپاسگزارم از شما عزیز، از تلویزیون سینما و خواهان آنم که همیشه خانه‌تان آباد باشد، رزقتان فراز باشد. مخلصان عزیز یعنی با ما بودن را، با تلویزیون سینما بودن را فراموش نکنید، خیلی دوستتان می‌داریم. و بینندگان عزیز و گرامی، اینجا فرجام برنامه ما است. به شما خانه آباد، تن صحت و تمام خوشی‌های زندگی را آرزومندیم. بله، همیشه صحت و سربلند باشید و دوستداری فرهنگ و سینمای تاجیک باشید. تا برنامه‌های دیگر. سوی فردا رهسی پاری سر و پا شروع شراب